салом бинандагони гиромӣ, дар нашри навбатии барнома моддаи 43 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистонро шарҳу тавзеҳ медиҳем. Танзими муфассал ва мушаххаси меъёрҳо ва муқаррароти моддаи 43 Конститутсияи кишвар оид ба ҳифзи ватан, ҳимояи манфиатҳои миллию давлатӣ, таҳкими истиқлолият, амният ва иқтидори мудофиавии кишвар, ҳамзамон тарбияи ҳарбӣ ва тандурустии шаҳрвандон дар як қатор санадҳои қонунгузории дахлдор, инчунин барномаву стратегияҳои дурнамои рушди давлатӣ амалӣ гардидааст. маҳз бо иқдому ташаббусҳои созандаю таваҷҷӯҳи доимии пешвои муаззами миллат аз ҷониби ҳукумати мамлакат ва парлумони ҷумҳурӣ дар даврони соҳибистиқлолӣ як қатор қонунҳо ва барномаҳои давлатии стратегӣ қабул ва мавриди амал қарор дода шудаанд, ки ба эъмори фардои ободу дурахшони ватан, таъмини шароити арзандаву шоистаи зиндагӣ ва некуаҳволии рӯзафзуни аҳолӣ нигаронида шудаанд. аз ҷумла дар Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ӯҳдадории умумии ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ аз 29 январи соли 2021 ӯҳдадории конститутсионии шаҳрвандон оид ба ҳифзи ватан, ҳимояи манфиати давлат, таҳкими истиқлолият, амният ва иқтидори мудофиавии он, инчунин асосҳои умумӣ ва низоми қайди ҳарбӣ, тайёрии ҳатмии ҳарбӣ, тартиби даъват, муҳлат ва намудҳои алоҳидаи хизмати ҳарбӣ, аз ҷумла хизмати ҳарбӣ дар ҳайати захираҳои даъвати сафарбарӣ аз ҷониби шаҳрвандони синни даъват дар сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон, қушунҳои сарҳадӣ, мудофиаи гражданӣ, қушунҳои дохилӣ, гвардияи миллӣ ва дигар қушуну сохторҳои ҳарбӣ қарор доштан дар захира, яъне эҳтиёти ҳарбӣ, инчунин таълими ҳарбӣ дар давраи ҷанг муайян ва танзим гардидааст. дар Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мудофиа субъектҳои ваколатдор, инчунин системаи тадбирҳои сиёсӣ, иқтисодӣ, иҷтимоӣ, ҳарбӣ ва ҳуқуқӣ, ки ба таъмини мустақилияту соҳибихтиёрӣ, ҳифзи истиқлолият, якпорчагӣ ва дахлнопазирии ҳудуди ҷумҳурӣ, ҳимояи манфиатҳои давлат ва ҳаёти осоиштаи аҳолии кишвар равона гардидааст, муқаррар ва низоми чорабиниҳои мудофиавӣ танзим карда шудаанд. Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи амният аз 28 ноябри соли 2011 асосҳои ҳуқуқии таъмини амнияти инсон ва шаҳрванд, ҷамъият ва давлатро муайян карда, низоми таъмини амният, вазифа, мақсад ва самтҳои асосии онро ба танзим дароварда, салоҳияти мақомоти ҳокимияти давлатӣ, мақомоти худидоракунии шаҳрак ва деҳот ва ташкилотҳоро новобаста аз шакли ташкилию ҳуқуқӣ ва моликияташон дар соҳаи таъмини амният ва пешгирии хавфу таҳдидҳо ба манфиати давлатӣ муқаррар менамояд. Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тарбияи ватандӯстии шаҳрвандон аз 24 декабри соли 2022 ҳадаф, принсипҳо ва самтҳои тарбияи ватандӯстӣ, аз ҷумла тарбияи маънавию ахлоқӣ, шаҳрвандӣ ватандӯстӣ ва ҳарбию ватандӯстиро муқаррар намудааст. дар моддаи 1 қонуни мазкур мафҳуми ватан ва ватандӯстӣ чунин шарҳ дода шудааст: ватан, Тоҷикистон, мамлакати азизу маҳбуб барои шахс, ҷомеаи иҷтимоӣ ё миллии одамон, ки онҳо мансубияташонро ба он ҳамчун шароити зарурии некуаҳволии худ медонанд. Ватандӯстӣ бошад муҳаббати шахс ба ватан, сарзамин ва халқ, ҳифз намудан аз душман ва ба манфиати онҳо содиқона хизмат кардан мебошад. дар баробари қонунҳои номбаршуда мо метавонем ҳамчунин дигар санадҳои қонунгузорӣ, амру фармонҳои президенти мамлакат, қарорҳои ҳукумати кишвар ва маҷлиси олӣ, инчунин консепсияҳо, стратегияҳо ва барномаҳои давлатиеро номбар намоем, ки дар партави сиёсати давлатии ҷавонон, тарбияи ҳарбии ватандӯстӣ ва маънавӣ ахлоқии ҷавонон, инчунин масъалаҳои ҳифзи ватан, ҳимояи манфиати давлат, таҳкими истиқлолият, амният ва иқтидори мудофиавии мамлакатро низ дар бар гирифтаанд. муқаррароти моддаи 43 Конститутсия ва санадҳои номбаршуда аз ҳар як шаҳрванд талаб мекунад, ки барои шомил шудан ба хизмати ҳарбӣ ва ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ватани азизу маҳбуби худ, ки хонаи умеди кулли тоҷикону тоҷикзабонон, таҳкурсии шоиста барои зиндагии арзандаи наслҳои имрӯзу фардоямон аст, доимо омода бошем. аз манфиатҳои ватан ва миллати худ, истиқлолият ва сулҳу суботи он бо шуурона ҳифз намоем.
пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар яке аз суханрониҳои худ иброз доштанд, ки барои насли наврас яке аз муҳимтарин мактаби обу тоби ҳаёт хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат аст. маҳз дар хизмати ҳарбӣ ҷавонписарон шуҷоату мардонагӣ омӯхта муқаддастарин арзиши ҳаёт, дӯст доштан ва содиқона муҳофизат кардани хоки поки ватани азизро ёд мегиранд. хизмат ба ватан, ҳимояи марзу буми аҷдодӣ, таъмини сулҳу субот ва таъмини амнияти ҷомеа барои зиндагии осудаи наслҳои оянда буда, хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи Тоҷикистон барои ҷавонон мактаби ҳаёт ва дарси ҷавонмардиву ҷасорат аст. имрӯз ки дар Тоҷикистон сулҳу субот ва оромӣ мутамтан асту хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ дорои ҳама шароити зарурӣ аст, ҷавонони мо аксаран бо хоҳиши худ ба хизмат мераванд. мувофиқи қонун ҷои кори онҳо нигоҳ дошта шуда, давраи дар хизмат будани онҳо ба собиқаи хизмати давлатӣ ба ҳисоб гирифта мешавад. ғайр аз ин, шахсоне ки баъди адои хизмати ҳарбӣ ба хизмати давлатӣ дохил мешаванд, дар озмунҳо барои ишғоли мансаби холии хизмати давлатӣ дорои имтиёзи 3 холи иловагӣ мебошанд.